таҷовуз ба номуси духтарони ноболиғ вақтҳои охир дар шаҳру деҳоти Панҷакен бисёр мушоҳида мегардад. Ин мавзӯи доғи рӯз буда моро водор месозад ки бетараф набошем. ҷомеаи шаҳрвандии Тоҷикистон низ ин амалҳои ғайриинсонии бо ном мардонро маҳкум месозанд. воқеан ҳам аз мушоҳидаҳо дур нест ки дар раванди пешрафти ҷамъият баъзе костагиҳову камбудиҳо то ин лаҳза дар ҳаёти инсонӣ ба чашм мерасад ва вақтҳои охир бошад ҳоло дар кишварҳои олам ва аз ҷумла дар ҷомеаи мо ҳам ҳуқуқвайронкуниву он таҳдиду он хатарҳо дар пешрои кӯдакони ноболиғ бениҳоят зиёд ба назар расида истодааст. ҷомеаи ҷаҳонӣ барои ҳифзи ҳуқуқи кӯдак тадбирҳои бениҳоят заруриро дар барномаву маҷаллаву баъзе стратегияҳо ҳатто дар созмонҳои бонуфузи олам ҳам ин чиз ҳифзи ҳуқуқи кӯдак ба роҳ монда шудааст. воқеан ҳам дар кишвари мо бошад барои ҳифзи ҳуқуқи кӯдакон ҳамарӯза тадбирҳои зарурӣ ва барои таълиму тарбияи дуруст намудани ин қишри ҷомеа бениҳоят корҳои зиёд ба анҷом расида истодааст. баъзе камбудиҳое ки дар ҷамъият вуҷуд дорад миёни кӯдакону наврасон барои ба таълиму тарбия шуғл надоштан ё ки дар баъзе оилаҳо нодуруст ба таълиму тарбия фаро гирифтан натиҷаи онро дорад ки имрӯзҳо мебинем ки бениҳоят ҳуқуқвайронкунӣ баъзе он ҷинояткорӣ аз ҷониби кӯдакони ноболиғ зиёд гардидааст. воқеан ҳам воқеаҳое ки айни замон ба чашм мерасад дар ҷамъият ҳуқуқвайронкунӣ ё ки таҷовуз ба номуси кӯдакони ноболиғ як падидаи бениҳоят нангин аст имрӯз дар ҷамъият ҳамин чиз мушоҳида шуда истодааст. дар ин замина комиссияи ҳифзи ҳуқуқи кӯдак дар назди мақомоти иҷрои маҳаллии ҳокимияти давлатӣ шаҳри Панҷакент фаъолияти пурсамар нишон медиҳад ва воқеан ҳам тибқи дастуру супоришҳои муҳтарам раиси шаҳри Панҷакент ва он дигар барномаҳои амалкунанда гурӯҳҳои таблиғотиву ташвиқотӣ миёни аҳли ҷамоатчигӣ миёни сокинон миёни намояндагони корҳои гуногун ҳамарӯза тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. гурӯҳи таблиғотӣ барои расонидани таблиғу ташвиқ ҳадафҳои сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва барои баланд бардоштани нуфузу маърифати кӯдакону наврасон дар ҷомеа ва ба таълиму тарбияи дуруст фаро гирифтани онҳо корҳои ташвиқотиро анҷом медиҳанд. сабаби асосиш ҳамин ки он фарзандои ки ноболиғ онҳо ҳоли ҳеҷ чиро намефаҳманд. он одамое ки ҳамин корро кардан онҳо вайҳоро алда кардан. мо ёрдам мекунем ба телефонат пул мегузорем аз ин бисёре аз телефонои мобилия бисёр зависити калон дорад ки ҳамин духтарчаҳои ёш бисёр мобилии телефоно ки гап мезананд. духтарҳои ёш бачаҳои ёш ҳамин ноболиғон бисёр телефонбозӣ. ин сабаби асосӣ яъне чиз. барои ҳамин таҷовузи духтарони ноболиғ падару модарон бояд ки аҳамият диҳанд. фарзанди худро аз қафояш тафтиш кунанд, духтаронашонро ҳама вақт ба назорат гиранд, бояд ва ҳар як вақт байни худошон вай каранд дар кор. суҳбат кара духтарошона аз ин роҳ гарондан дар кор. дар шаҳр бисёр ҳамхел чизо во мехӯрад ки бачаҳо ҳамхел вай мегаранд бесаробон. бояд ки ҳама вақт духтарони худро под назорат гирифтан дар кор. барои бартараф кардани ҳамин чиз чӣ ки пешвои миллат гуфта буданд падар модаро масъулияти калон доранд. ҳар як падар модар фарзанди худаша духтару писари худаша ҳар рӯз пурсад савол кияд чӣ кор кард куҷо рафт ихта бепарвогӣ зоҳир накунанд. вақте ки мо кӯдакоя нағз тарбият кунем мактаб ба ки нағз хононем албатта ҳамин корро кам мешавад. он духтарчае ки падару модар надорад ба тарбияи холияш ки ҳаст барои ҳамин хел чиз дучор шуда мондагӣ. хола ки буд хола бепарвоӣ кардагӣ.
шахсоне ки бо ин амалҳои нанговар даст мезананд инсонҳои солим нестанд ва ё аз тарбия берун мондаанд. шумо нисбати он марде ки ҳамин кора кард чӣ нигоҳ доред? лаънат мегӯям бабай. аз ба ҷое ки дастгирӣ куниду вай камбағале ки вай агар вай дар шароиташ рафта бинеду монеду ҳоли мардум мегиряд. бабай ман лаънат мехонам ки ҳамин гунаҳхора вай чун оила кунад ки фарзанди худаш мегӯ чӣ кор мекард. фарзанди худаш мегӯ чӣ кор мекард ки вай ҳозир як дастгирӣ мекард одам нест вай духтарча. пеш аз ҳама ман фикр менамоям ки ин нафароне ки дастдарозӣ мекунанд нисбат ба кӯдакони ноболиғ ё ин ки ягон гуна ҷинояткориро ба вуҷуд мебиёранд, ин нафарҳо ашхоси носолим дар ҷамъият аст. ин нафарҳо аз нигоҳи психология, аз нигоҳи психикӣ, фикрронӣ, аз ҳисоби ҳамчун фаъолияти рӯҳонии худашон солим нестанд ин тоифа ва ин нафар ба ҳамин хотир як ҳолати ногувор фаро гирифта мешавад ва ҳамин гуна амалҳои номатлубро нисбати кӯдакон иҷро менамояд. ман фикр мекунам ки барои гузарондани корҳои таблиғотиву ташвиқотӣ бо чунин шахсиятҳо махсусан худи мутахассисони соҳавӣ ҳамсӯҳбат кунанд ё ин ки ҳамин нафарҳое ки дар баъзе оилаҳо чунин шахсиятҳо ҳастанд инҳо фавран ба табобати психикӣ фаро гирифта шаванд ки ҳолати рӯҳӣ равонии ин шахсиятҳо муайян гардад. агар мо барои пеши роҳи ин гуна афродро нагирем, оянда ҷинояткорӣ нисбати ноболиғон аз ҷониби чунин шахсиятҳо зиёд дар ҷомеа мешавад ва ин падида оянда ба хатарҳои нангин дар ҳаёти инсоният ба вуҷуд меояд. ин беақлӣ ҳаст, бевиҷдонӣ ҳаст. ҷавоне ки худашро ҳамчун мард ҳис мекунад вай набояд ба як духтара ки болиғ нест ба вай таҷовуз кунад. вай бояд донад ки вайам хоҳар дорад, вайам апа дорад. агар як киси дигар хоҳари вай таҷовуз кунад вай чӣ хел алам мекунад. ин сабаби беақлӣ, бетарбиявӣ мебошад ки ҳамин бача ҳамин роҳ ба мерӯд. якум дуюм роҳаш роҳи вайроншавӣ ҳам бачави ҳам духтар чӣ дар ҳамин интернетҳо порнографияю чизои бешармия нишон метиҳад. бисёре одамо аз ҳамон ёд мегиранд, аз ҳамон мебинанд, аз ҳамон талаб мекунанд. дуюмаш ҳамин ки як замони тинҷи оромӣ шудагӣ. бояд ки ҳар як бача машғул шавад барои хондан, барои ободии қишлоқаш, барои як хизмати як калонсола кардан. на ин ки ба ин роҳи бад рафта як духтара номусаша гирифта ноумеди як умра ноумед мекунад. ман барои ҳама мегӯям ки мард 5 бор 6 бор зангита метавонад, некса зан як баротаби шавҳра мекунад, ҳамонам агар номузи худаша дорад. барои ҳамин ҳар як ҷавон ба мегӯям ки пеш аст ки ба як ҳамин роҳ рафтан чуқур андеша кунад, ба ҳамин роҳ наравад, уила кунад ки ҳаёти як киса насӯзонад. мақомоти қудратӣ ҳаст, мақомоти қудратӣ ҷазотият чӣ ки дасташ биёд кунад. тарафдори қонуне ки он мардое ки одаме ки инхел мекунад онҳо аз худо бехабаранд. ҳунар дошад бурод кор кунад, як ҷо номаш бунёд кунад. як мана ҳозир чӣ хел гӯем тамоми ҷо мана европейски гӯем хито намекунем, равад калон шавад, пулакӣ гам мезанад, бепул гам мезанад. ин ноболиғон манам худам дар интернет бинам ки духтарои ноболиға, духтарои як бача фаҳмидам ки синфи ҳафтумхон, духтари синфи дуюмхон хел дасти зиёрӣ кард. бовар кунед ҷои вай агар турмаам гӯем хито намекунам. бовар кунед дар бораи ин хел бачаҳо бояд нафрат каранд дар кор, бояд худошонро худдорӣ кунанд аз ин роҳ. духтарчаҳое оила кунанд ки фарзанди мисол худаш агар ҳамхел бошад, фарзанди худаш як кас ҳамхел кунад, бояд ки вай оила кунад, ҳаминаша оила кунад ки дар пеш ҳамин хел ситуатсия баён мешавад ки як кас ба ҷабр кара, фарзанди як каса ҳамхелӣ дасти зӯрӣ мекунанд. мисалан бояд ки оила кунад ки бачи худашам ҳамхел во мехӯрад мешавад. ҳамчун сокини шаҳри Панҷакен, ҳамчун бобо ман, ҳамчун падар, ҳамчун ако, ҳамчун додар эҳтиромона хоҳиш мекунам ба мардуми Панҷакен, ба ҷавоно, ба он шахсоне ки ҳамин роҳ меранд, ин роҳ гаранд. ин роҳ роҳи бадбахтӣ, роҳи хушбахтӣ намеборад. фақат мехоҳам ки ҳар кас, ҳар як модар, ҳар як хоҳар, ҳар як фарзанди каси дигарро ҳамчун фарзанди худ, ҳамчун
модари худ ҳамчун апаи худ эҳтиром кунанд, бовар мекунанд ин инсонигарӣ ба медародад. Агар аз ин борон оҷа инсонигарӣ берун мешавад. Ман шахсан ден як худаш мо собиқадори меҳнат ки мо якҷоя ҳатто як кӯдаки падар модаршон гузаштагӣ ҳамсоян будан ҳама хабар гирифтем. ҳамаи касалҳоя хабар гиранд. ҳамин роҳҳо нараванд. эҳтиромона хоҳиш мекунам ҷавоно ба хусусан. бояд ки падар модаро ҳамон ҷавоношон тарбия кунанд. ҳамин роҳ ба нараванд. муроҷиат дорам ки ҳамаи ҳамин падару модароне ки ҳастанд бояд хоҳ писар хоҳ духтар бояд ки ҳамеша назорат гиранд дар ҳамин роҳ нараванд. бачаҳошон бояд оила кунанд падару модар ки фарзандаш писарами духтарми ҳамин ба ҳамин роҳ нараваду ҳамин воқеаҳо нашавад. барои як лаҳзаи кайфият 15 сол умрашонро гум мекунанд. баъде ки турума гирифтанд баъд пушаймон мешаванд ки мо дар як дақиқаи лаҳзаи кайфият ҳаёти як духтарга сӯзонда 15 сол дар пишти панҷараи нишастем. ман ҷавонони имрӯза мегӯям ки ҳама вақт ҳушёр бошед, ҳушёр бошед, ҳамин роҳ ба нараветон, ҳаёта насӯзонетон. воқеан ҳам имрӯз он кӯдаконе ки даст ба ҷиноят мезананд, он кӯдаконе ки аз ҷониби ё ин ё он шахсиятҳо барои дастдарозӣ намудан ба кӯдакони ноболеғ ки ба назар мерасад, пеш аз ҳама на танҳо бояд ки як комиссияи ҳифзи ҳуқуқи кӯдак бояд ки фаъолияти пурсамар нишон диҳад дар ин ҳастанд. ман баён менамоям ки дар ин ҷода нақши мактабу маориф бояд ки аввалин дараҷа бошад, нақши худи волидон, нақши хешу таборон дар таълиму тарбия дар кӯдакону дар кӯдакистон бояд ки бештару бештар зиёд ба роҳ монда шавад. новобаста аз оне ки ин масъалаҳо дар маҷлиси ҳафтавори назди раиси шаҳр мавриди муҳокима қарор мегиранд, ин басанда нест. ҷомеаи шаҳрвандиро мебояд дар пешгирии ин гуна падидаҳо чораҳои зарурӣ андешанд, ҳамкориро бо муассисаҳои таълимӣ ва сохторҳои дахлдор ба роҳ монанд.